салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ дорем. Хубе иншааллоҳ ҳар яки шумо мавзӯъ мешавад барои нафарҳое ки аз Тоҷикистон омаданиянд бе тафтиш бигем ки худмон имрӯз ҳамин гуна омадагем маълумот мерасонем. Ҳатман наворро то охирша тамошо кунед, лайка биҷиқен ва нафарҳое ки обуна шудагӣ нестанд обуна шавем барои пешравии канали мо ва барои паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешавад. Ҳамчунин номер мемонам нафарҳое ки билети ҳавопаймо аз кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки бошад фарқият надорад ба Тоҷикистон рафтан ё ки аз Тоҷикистон омадан, Ӯзбекистон ё ки обратно. Дар WhatsApp метавонед аз нарх наво хабардор шавем, баъд дили пур бе ташвиш харидорӣ кунем. Хуб, аввалан ман чӣ гуфтанем ки чӣ гунае ки медонем ба Россия омадан 70-80% роҳ қатӣ. Ба аэропорт ҳам бошад, ба граница дар омадан ҳам бошад, ман карда пурспос мекунам, телефонҳоро мекобам. Мақсади ба Россия омадан ки дар он ҳолатҳоеро мо дидем ки нафарҳое буданд якум борам омадан гардондан, нафарҳоеро буданд ки РВП доштанд, вид на жительство доштанд ки ҳам гардондан, ҳам депортатсия карданд. аз сабаби забони русиро надонистан гардонданд. дидем ҳолатҳоеро ки дар донишгоҳи қонунӣ мехонданд, дидем гардонданд ва мо пурспос мекардем ки ба кадом роҳ мардум биёяд то ки ба ҳамин хел ҳолатҳо нағалтад. баъзеҳо казан мегуфтанд, баъзеҳо бо меомадан мегуфтанд моро манъ кардан, яъне 50 дар 50 ба. вале ай ҳамин аэропорте ки мо имрӯз омадем, аэропорти Новосибирск, то имрӯза ягон нафар шикоят накарда буд. ва хидмат мегӯям аз Тоҷикистон омадем ҳамин рӯз ки дар пограничный контрол вақте ки мо пар омадем ягон нафара на манъ кардан, на пурспос кардан, на телефона кофтанд. фақат барои чӣ омадагем, кор меомадагиош работа гуфтанд, меҳмонӣ меомадагиош гостӣ. мегӯям дар муддати ним соат ҳамаи самолёта ҷавоб доданд ки фикр мекунам нафарҳое ки намехоҳем камбудӣ шаванд аэропорти беҳтарин аст. мо саҳарда Москва билет гирифтем ки 6000 рубл. бале якаме ждат кардем, якаме бигем қинди аст, вале дар аэропортҳои Домодедово, Внуково, Жуковский, Шереметово 4 соат, 8 соат, 12 соат манъ кардаистиянд мардума ки бо ҳамроҳам агар як сабаби хурд биёбанд гардондан мумкин аст. ҳолатҳоеро дидем чеҳра маҳфуз нашид гардондан. барои ҳамон аэропорти хуб, аэропорти беҳтарин омаданӣ бошем тавсия метавонем бигем. хуб, овоз ҳар чиз ҳамин қадар маълумот ягон ҷояше ки хуб нафаҳмода бошем дар комментария нависем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. раҳмат ки наворро то охирша тамошо кардем. бошем.